латукуби хориҷиён дар яке аз хобгоҳҳои бишкек ба иттилои расмӣи шаби 17бдаҳ ба ҳждум май дар бетартибиҳо дар бишкек бо ширкати садҳо нафар тақрибан с0 кас осеб дидаанд дар миёни онҳо хориҷиён ҳам ҳастанд пештар аз ин сафорати покистон гуфт дар ин ҳодиса чдаҳ шаҳрванди ин кишвар осеб дидааст ҳодиса дар пайи нашри видеои занозании гурӯҳе аз сокинони маҳаллӣ ва гӯё хориҷиҳо дар бишкек сарзадааст корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ навиштанд ки дар ин муноқиша қирғизистониҳо латукуб шудаанд дар пай шабона садҳо нафар дар назди хобгоҳи донишҷӯёни хориҷӣ ҷамъ омаданд бархе аз донишҷӯёни покистонии донишгоҳи тиббии бишкек ба хабарнигорон гуфтанд дар ҳолати хеле бад қарор доранд ва дар бинои донишгоҳ панаҳ бурданд донишҷӯён ба сафорат занг зада кӯмак хостаанд бахши қирғизии радиои озодӣ менависад ки эътирозгарон масъалаи ҳузури шаҳрвандони хориҷӣ дар қирғизистонро матраҳ кардаанд ҳукумати покистон дар робита ба ҳодисаи шаби гузашта ва барои таъмини амнияти шаҳрвандони худ дар қирғизистон бо мақомоти ин кишвар тамос гирифтааст мақомоти қирғизистон ваъда додаанд ки қазияро таҳқиқ ва гунаҳгорон муҷозот хоҳанд шуд қамчибек тошиев раиси кумитаи амнияти миллии қирғизистон ҳодисаи шаби ҳабдаҳ ва ҳаждаҳуми майро шаҳрҳ дода гуфтааст дар эътирозҳо аз дусад то ҳафсад ҷавони аз ҳажда то бист пан сола ширкат карданд ба гуфтаи ӯ аксари эътирозгарон аз афзоиши коргарони хориҷӣ дар ин кишвар нигаронӣ кардаанд дар ҳоли ҳозир ба гуфтаи мақомоти қирғиз ваз зериназорат аст ва дар робита ба ҳодисаи шаби ҳаждауми май чаҳор шаҳрванди хориҷиву чанд сокини маҳаллӣ